ассалому алайкум дӯстони азиз ва бинандагони муҳтарам, дӯстдорони сомонаи канали Авто ТВ. Дӯстон, хуш омадед ба сомонаи мо. Имрӯз 12 июни соли 2026 навори квартираҳо кардем баҳри шумо. Акнун бибинед дӯстон, квартираҳо аз кадом тараф аст? Аз наздики Душанбе ва аз Душанбе. Аз ваҳдати Ҳисора Душанбе аст. навор хуб мегзарад, квартираи нағз аст. хоҳишманд ҳастам, навора аз аввал то охир пайгирӣ кунед. ба медаи рекламаи Инстаграм нашем бардоро. Дар Инстаграм касе ки мақсад хонаро реклама мекунад, бале просмотр зиёд мешавад, одамои несериёзӣ дар Инстаграм зиёд ҳастанд дӯстон. 80%, 70% хулоса хонаҳои шумо савдо мешавад дар YouTube канал. мисли шумо одамои конкретно мешинанд тамошо мекунанд, хонахаро ва хонафурӯшҳо. меҳмоное ки дар канали мо нав омаден, метавонед ки ҳатман обуна шавед. ҳама каса лайкора бизоем бардоро. анами рақамои ман ҳаст барои фурӯши хонаи хатон, квартираи мошинаи заминаи мол маҳсулот техника. ҳатман муроҷиат кунед. Авто ТВ дар хизмати шумо аст. биёед дӯстони азиз, қиссаро кӯтоҳ мекунем. мақсад олӣ. тамошо кунед навори имзора. мегзарем ба эълони аввал дӯстон. видеонавори зинда. бибинед ака. квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат аст. 2 ҳуҷра дорад. бибинед. ҳолати хона состоянияш бениҳоят хуб. даромада зиндаӣ кардан аста халос. квадрат ҳам бардори азиз калон аст. доми 11 ошонага. квартира бошад дар ошонаи 8 қарор дорад. ҳама нав кардагӣ дӯстон. нарх бошад 380 000 сомонӣ. инам хеле люкс квартира дар Ваҳдат, дар сентри шаҳрай. идом дӯстон, домои нав аст. хулоса лифт ҳастай. 2 намуд лифт дорад. якта лифти грузовое, яктага лифти легковой дорад. хулоса масъалаи об, масъалаи барқ ё тамоман мушкил нест. ак шарт нестаид дӯстон, иёра бигем. аз ин баъд насиб бошад дар ватани мо барқ хомӯш намешавад. шагар ба ҳамаи ин ами 2 ҳуҷрагае ки 5 метри квадратия бардорҷоно, тамоми қонуну қоидааш қатъӣ. аз он ҷумла мактаб, мағоза низ дар наздикиаш аст. нуқтаҳои хизматрасоние ки ба мо шумо лозим аст дӯстон наздиканд. хулоса ҷой, манзил, макони обод. марҳамат, 2 то рақам гузоштагем, метавонед ки шумо занг бизанед. рақамҳои 907 090 238 ин бошад дар телефони дастии акамон аст. ва 182 охираш бошад 370. дар ин бардормон WhatsApp дорад. рақамҳои болобуда телефони дастӣ, поёмда WhatsApp. ина марҳамат дӯстон, метавонед ки муроҷиат кунед ё ин ки рафта хонаро аз наздик бибинед. дар наздикиш 3 мактабай, садикам ҳастай. беморхонаи марказӣ низ дар наздикиаш аст. бозор низ ҳаст. ва ҳам боз дӯстон, анамин квартира дар лаби роҳ аст. хулоса ки манзили макони обуда. ина марҳамат, шахсоне ки хона харм бига агар ё ки квартира бигирам, рақамҳои ака ҳастай маҷбур карда наметавонад шуморо, ҳатман занг бизанед. квадраш ҳам калонай. ҳама люксе, фақат медарои кайф кайф зиндагӣ мекунед. мегзарем ба эълони дуюмон дӯстон. дар шаҳри Ҳисор дар 8 микрорайон, дар ошонаи 4 дӯстон, як квартираи дигар 2 ҳуҷрага 45 метри квадратӣ дорад, бо нархи 435 000 сомонӣ. боз ҳатман муомилаи зебо дорад дӯстон. марҳамат, занг бизанед. тамос тариқи WhatsApp. рақамҳои 559 44 охираш бошад 207. дар Ҳисор аст. микрорайоне ки 8 маҳалла меганам хел дӯстон. Пилс И. ами хона дар чизе ки шумо мебинед, бо тамоми чизу чорааш боз фурӯхта мешавад. об ва барқи доимӣ ҳаст. ина марҳамат, дом дар пушти ошхонаи лаззатда қарор дорад. ин тарафҳо манзили макони обод аст. марҳамат, кушодак, бар ҳаво, люкс, чоткакаягӣ, фақат медроен зиндагӣ мекунед. ҳамин қадар ки дар наздикии Ҳисор аст. мегзарем ба эълони сеюмон. дӯстон, жалка нест ки додартона як дона лайка бисун. ҳатман обуна шавед. бози квартираи фурӯшӣ дӯстон дар ноҳияи Сино. ин дар Душанбе аст. дар ошонаи 5 аст. иборат аз 2 ҳуҷра 64 метри квадратӣ. инам хеле люкс квартира бардоро 430 000 сомонӣ. 64 квадрате бача. дар Зарафшон аст, дар Нисор. хулоса ин дом бошад доми мастерок аст дӯстон. ана марҳамат, акамон дар тариқи WhatsApp рақамҳои 301 09 28 98
میتونید که شما زنگ بزنید. این طرف آبوده شهر نیست بردار جان، ما بگویم مکتب مغازه دارد دیگر از اون جمله. اما خشم میگیم که برق دیدن آب هست این طرف ده. لیفت موندگیان خلاصه گپ که کار میکنن. در اول اگر دایتون باشه بردار جانو ویدیو میکردم دومی مستریک لیفت نداشت، خیلی اذیت سم میکردن که الونی چورم میگذاریم. یعنی کی میگفتن که باردار ما این آشنا 10 آشنا را میبریم تا فکر نمیکنیم و رئیس خیلی بعد بی شوخی برنده صحبت میکردیم قدیم. نکی رحمت بعد از که شما قدر پیش رفتیم، تشکر به شما. باز کوارتیر فروشی دوستان در حصار است. این هم در 8 میکرورایون در انا همین دام انا حالت و سستانی کوارتیر این حال در حسابی کاروبکا است. نکی کوادراتش کلونه آشنای دهنده لیفت دوره. اینا فراموش نکنید دوستان عزیز من. تماس گیرید طریق رقم‌های دستی اکمون 559 44 207 فقط نمره دستی اکده مرحمت باید که شما زنگ بزنید. عبارت از 2 حجره است در 8 میکرورایون در آشنای دهم. حالتی کوارتیر در این حال در حسابی کاروبکا، یعنی که بعد از خریداری کردن باز خودتون میتونید که تعمیر دوام بدین. اکده مرحمت زنگ بزنید باقی معلومات از خودش پرسان شوید. میگذاریم به اعلان پنجمون. باز کوارتیر فروشی در وحدت دوستان. اکه ویدیوی امروزمان هم وحدت حصار دوشنبه ای در شهر وحدت در نزد بازارچه گلستان. عبارت از 2 حجره در آشنای 4 5 متر کوادراتی دارد. 420,000 سومانی نرخ. حتما زنگ بزنید. اکده در واتساپ شما که دستی رقم های 072 30 0404 سروشنا با ремонти нави замонавӣ. ягон қапас мақсад баъд аз харидорӣ кардан ё ки ҳамрӯз метавонед ки шумо документҳояшро дар номи худтон бигзаронед. хулосаи гап дӯстон, дар масъалаи хариду фурӯш боз акада ҳатман занг бизанена муомилаи хуб кардан дар кор. хулосаи гап ки харидорӣ карда ва зиндагӣ кардан дар кор. мегзарем ба эълони шашмон. боз квартираи фурӯшӣ дар шаҳри ваҳдат дар наздикии пажаркаи нав аст ку вақте ки хонаи ягон шахсият мақсад алов мегирад дар мегирад пажарко меоянд. ана худо айб алов офатони гап дора бо назди пажарка дай дар шаҳри ваҳдат дар назди пажаркаи нав дар ошинаи дуюм иборат аз 2 ҳуҷра 55 метри квадратӣ. ҳолати хона бениҳоят хуб. ҳамонаш ҷудо аз ҳоҷатхонааш ҷудош анамиқаш бо хадмна маҳқулай бардор. квадраташ ҳам калон. нарх ака дӯстон 585,000 сомонӣ гуфта истодан. ҳатман тамос гиред тариқи рақамҳои дастии бародармон. тисиришта занг бизанед 931 51 76 06 дасти ака кор мекунад. ина марҳамат. мегзарем ба эълони ҳафтумон дӯстон. боз квартираи фурӯшӣ бародарое ки айни ҳол дар ваҳдат ҳастен. ман ростигап карасин рафтагӣ нестам. дар карасинка рафтагӣ нестам. ана ҳамин квартира дар ҳам тараф аст. ака бо занг бизанед акамон қаттон суҳбат мекунад. ана 2 ҳуҷра дорад. дар ошонаи 11 аст. дом бошад доми 12 ошонаг аст. қум баровардагӣ дӯстон шкатур кардагӣ хайка баъзе ҷойша боз хитон ба фикрам ки таъмирша идома метен. баъд аз харидорӣ кардан рақамҳои 072 30 0404 тариқи ватсап яка марҳамат тамос набироен боқи маълумота аз худи яка пурсон шавен. бовар дорем ки манзили макони ободаи аки иҷои ваҳдат рафтагӣ нестам. ман дигар тарафо рафтиме ин менои ҳамҷои ваҳдат нарафтам. квадратшам калонай. эълони наҳм мегзарем. эълони ҳаштум 78 метри квадратия бардоро марҳамат занг бизанед. боз квартираи фурӯшӣ дар корвон дӯстон дар назди гравзавод. бале дӯстон нарх наво каме назар ба дигарҳо арзонтар. баъзе аз шумода шояд ки маъқултон нашавад яъне ки таби дилтон хулоса. як ҳуҷрага аст дӯстон дар ошонаи соколӣ. савол бутен бародар соколиш куҷо чӣ хел бошад? баъзе аз мо шумо намефаҳмем. дар чия бардоро падвали яъне 33 метри квадратия як комнатага, яъне ки тағйир додан ба 2 тага. рақамони 35 55 19 62 акамон дастӣ дора. марҳамат занг бизанед. 250,000 сомонӣ нархи квартира аст. эълони наҳм мегзарем дӯстон. боз як квартираи дигар айни ҳол ҳисобаш дар ҳисоби коробка нест. таъмири хуб дора бардоро. ин ҳам
30 метри квадратӣ, не ки як комната дорад. Ина фаромӯш накунед. ҳамон ҳоҷатхонааш санузел аст, яъне ки якҷоя. И дар фирдавсӣ дохил мешавад, ояи фирдавсида. Ана 210,000 сомонӣ. Касоне ки мақсад дӯстон маблағ доред, намехоҳед ки гумш кунед, ина марҳамат харида монед, боз дар кортон мешавад. Дар оянда худои нишон дата боз метавонед ки даромада зиндаӣ кунед, агар ки маъқултон бошад. ҳатман рақамҳои 550 03 0202 акаунт ватсапдора занг бизанед. эълони даҳамон аз чӣ борат аст? меҳнатҳои моро дӯстон метавонед ки қадр кунед. хоҳишманд ҳастам, лайкҳои бисёр фаромӯш накунед. аз кадом тарафи ватани худмон, мақсад шумо дар хона дар кора ё ки квартира дар кора, метавонед ки дар комментария нависед. хуб дӯстони азиз, баъдан барои қабули реклама муроҷиат кунед. ҳозир рақамҳои ватсап танҳо кор кардистай, қади телеграм дигар рақамҳои дастим кор накардистай, дар комментария рақамҳои дастимам менависонам. ба шумо ташаккур ки то ҳамин дам бо ман будед, навро тамошо кардед. Ман ростӣ миннатдор. то наврҳои оянда худованд ёру мададгортон бошад. паноҳтон ба худо дӯстон.